салом алейкум, хуш омадед ба канали мо бародаро. Кори имрӯза ина 1 соата нимиқа кандум. Ана ҳамҷа турбаи намедонам 50 чанда ёфтан дар кор ва хамотхати махамга дар кор. Пропускатка иса. Ина кор дар ҷангали Россия. Ина кор дар ҷангали Россия. Лекин я муқом хомӯшак дора ки мегазанад ки ҳоли ина мо пеши лапоткада вай турбай ана ура бо гирша кофтан дар кор барои хамота часпондан. Хай бо чизе шид бо сёнка мекунем, нишонта медиҳем. Хоб бародаро, ина кори имрӯзаи мо. Турбара ёфтем. Ина нигоҳ ки турбара ёфтем. Короче ҳамин турба пропускат мекунем, ҳамин турбара чӣ мекунем? Бетон мерезем ана инҷада. Насиб боша апалавкоро задем, я сёнки дига мекунем, бетонам ки рехтем, я сёнки дига мекунем. Ина кори имрӯза. Ирӯза шуда бас ҳамиха. Баъд об буромад қин шид, овқати канданаш камтар душворӣ мекунад. Реби чанд қалоиқа буровардем. бо яхе одамо мегӯянд ки ту кор намекунӣ, намерам мо 2 нафар кардем. Ина фикротона бинависем бародаро.